авҳа мекард. кӯдаке дар пеши тобути падар зор менолиду бармекуфт сар. ки падар охир куҷоят мебаранд? то туро дар зери хоке бифшуранд. мебарандад хонае тангу заҳир, не дар ӯ қолию не дар вай ҳасир. не чароғе дар шабу на рӯз нон, на дар ӯ бӯи таому на нишон. не дари маъмур не бар бом роҳ, не яке ҳамсоя ку бошад паноҳ. чашми ту ки бӯсагоҳи халқ буд, чун шавад дар хонаи кӯру кабуд? хонаи безинҳору ҷои танг, ки дар ӯ на рӯй мемонад на ранг. зин насақ авсофи хона мешумурд, ваз ду дида ашки хунин мефушурд. гуфт ҷӯҳӣ бо падар: эй арҷуманд, валлаҳ инро хонаи мо мебаранд. гуфт ҷӯҳиро падар: аблаҳ машав. гуфт: эй бобо, нишониҳо шунав. ин нишониҳо ки гуфт ӯ як ба як, хонаи морост бетардиду шак. на ҳасиру на чароғу на таом, на дараш маъмуру на саҳну на бом. зин намад доранд бар худ сад нишон, лек кай бинанд онро тоғиён. хонаи он дил ки монад безиё аз шуои офтоби кибриё. тангу торик аст чун ҷони ҷуҳуд, бенаво аз завқи султони вадуд. на дар он дил тофт нури офтоб, на гушоди арсаву на фатҳи боб. гур хуштар аз чунин дил мар туро, охир аз гури дили худ бартаро. зиндаию зиндазод эй шӯхи шанг, дам намегирад туро зин гури танг. дам намегирад туро зин гури танг. юсуфи вақтию хуршеди само, зин чаҳу зиндон барову рӯ намо. юнусат дар батни моҳӣ пухта шуд, махласашро нест аз тасбеҳ буд. гар набуди ӯ мусаббиҳ батни нун, ҳабсу зиндонаш буди то юбъасун. ӯ ба тасбеҳ аз тани моҳӣ биҷаст. чист тасбеҳ? ояти рӯзи аласт. гар фаромӯшат шуд он тасбеҳи ҷон, бишнавин тасбеҳҳои моҳиён. ҳар ки дид аллоҳро аллоҳӣ аст, ҳар ки дид дар он баҳрро он моҳӣ аст. ин ҷаҳон дарёсту тан моҳию рӯҳ, юнуси маҳҷуб аз нури сабӯҳ. гар мусаббиҳ бошад аз моҳӣ раҳид, гар мусаббиҳ бошад аз моҳӣ раҳид, варна дар вай хазм гашту нопадид. моҳиёни ҷон дар ин дарьё пуранд, ту намебинӣ ки кӯри эй нажанд
بر تو خود را می زنند آن ماهیان. چشم بگشا تا ببینیشان عیان. ماهیان را گر نمی بینی بدید، گوش تو تسبیحشان آخر شنید. صبر کردن جان تسبیحات توست. صبر کن کان از تسبیح درست. هیچ تسبیح ندارد آن درج. صبر کن از صبر و مفتاح الفرج. صبر چون پول صراط آن سو بهشت. هست با هر خوب یک لالای زشت. تا زی لالا می گریزی وصل نیست، زانکه لالا را زی شاهد فصل نیست. تو چی دانی ذوق صبر ای شیشه دل؟ تو چی دانی ذوق صبر ای شیشه دل؟ خاصه صبر از بهر آن نقش چگیل. مرد را ذوق از غذا و کر و فر، مر مخنث را بود ذوق از ذکر. جز ذکر نه دین او و ذکر او، سوی اسفل برد او را فکر او. گر برآید تا فلک از وی مترس، کو به عشق سفل آموزید درس. او به سوی سفل می راند فرس، گرچه سوی اول جنباند جرس. از علمهای گدایان ترس چیست؟ از علمهای گدایان ترس چیست؟ کن علمها لقمه نان را رهیست.